Лабай. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом. Мумкин, мумкин, дарой. Шин. Ассалому алайкум. Нағз, шумо? Раҳмат, нағз. Гӯш шумо. Bitta проблема гӯед. Се проблема? Шаб умуман хоб рафта намешавад. Умуман? Вообще хобам намебарад. Вообще хоб намебарад? Не. Зиқ ку. Шумо агар хоҳед, дору истеъмол кардед? Чӣ хел дору? Ду-се хел дору хӯрдам. Ту болишта сарам ту зека хӯрдам, чишмам ту шапкачо айгон ту чишма мепӯштаги. Ҳамина пӯштам, умуман хобам намебарад. Пӯштам, пахта тиқонам, вообще хобам намебарад. Вообще хоб набудад? Не. Хона ҷим ҷирит, ҳама ички овоз шуд. Не, ҳамаш нормал, хобам намебарад. Шумо занатон ҳайме? Ҳа, занам ҳа, худо шукр, панҷта бачам ҳа. Ягон хел проблема нест. Чанд сол си занатон? 5 сол эсем. 5 сол си занатон. Так, лекин зана нав кунед. Сони хоб нормал мебарад. Доктор, кала ами? Ман чӣ хел зана нав мекунам, е? Ман 5 сол эсем вайки зиндагӣ мекунам. 5 сол эсем якта болишба сар мемонем вайки мо. Е, хел намешавад, доктор, ман зана нав кунем наметавонам. Якта болишба сар мемотон? 5 сол эси. А значит, болишта нав кунед. Болиш ko'rinish деги, болишта нав кунед, хоб нормал мебарад. Ҳаминчи ӯй накардам, доктор. Раҳмат, а? Шуд, гап нест. Бидам бо.